салом алайкум бародарон. Бозе ман як сайтро барои шумо нишон медиҳам, ки вай пули реалӣ кор мекунад. Ин сайтро ман худам истифода мебарем, аммо аз барои подписчиком ман ягон чизро дариғ намедорам. Хулоса бефанду фиреб вивод мегзарона. баъзеҳо мегӯянд ай интернетшон кор карда намешавад. Бародаро мешавад, 100% мешавад. Просто забони русиро хуб донистан дар кор. бовар накунед, ҳозир ман исбот мекунам, доказат мекунам, ки ин сайт реални ай бефанди фиреб сума мегзарона. ҳозир ман аввал ай чӣ шурӯъ мекунам? Аввал ай кашилоко тарзи монданша, гузаронданша ба шумо нишон медиҳам. хоб дар ин ҷо дохил мешавем. аввал мо мебинем, ки кадоме аз ин кашилокҳоро дорем. тарзи пайвасткуниша ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. хулоса Perfect Money дар ин ҷо дохил мешавем ва нигоҳ мекунем дар ин ҷо чӣ гуна мо кашилокҳоро монданро ба шумо нишон медиҳам. хоб мисол дар Payerai, Perfect Money, Kiwi кашилокай, кадоме аз инҳоро мо хоҳем пайваст мекунем. Kiwi кашилок, Payer, ози мо Kiwi кашилок. мо аз программа даромада программа медароем. дар ин ҷо аккаунтае. Аккаунт копировать мекунем. пеқати сар мешавад. дар ин ҷо ставид мекунем. вақте ставид кардем, дар ин ҷо запросид пин-код мега. мо як бор запросид пин-кодро зер мекунем. дар ин ҷо код меояд. кодро копировать мекунем. дар ин ҷо ставид мекунем. ставид кардем, сохранить мекунем. тамом. хоб ҳозир ман дар бораи чӣ гуна кор кардан ба шумо нишон медиҳам. заработат. дар ин ҷо аз задани вазифаҳоро иҷро мекунед. 2 рубл, 3 рубл, ҳар хел мақсад рубл медиҳад. ин ба шумо камтар мушкилтара, агар забони русиро хуб надонед. вазифаҳоро иҷро мекунед. хулоса дуюмаш серфинг. иш осонтара барои мо. дар ин ҷо дохил мешавем. мисол приступид к просмотру. хоб шурӯъ мекунем. дар ин ҷо то мунтазир мешавем то 0 шудану. секунд ки 0 шав, аллакай дар ин ҷо менависад, ки подтвердить просмотр. аллакай ба мо 0,17 копек дод. хоб аз ин ҷо мебароем. як бор обновид мекунем. 5 рубл 60 копек шуд. хоб дигараш ай письмо. инаш камтар мушкилтарай. агар забони русиро хуб надонед, ҳозир ман ба шумо дар ин ҷо нишон медиҳам чӣ гуна заработка кардан, кор кардан. хоб як бор мехонемаш. аллакай мебарем. дар ин ҷо савол дода, ки сколько зарабатывает Дмитрий. дар ин ҷо мехонем бо диққат. буду зарабатывать от 100,000 рублей. 100,000 рублей откуда сейчас Дмитрий Жуков
занимается этим с 2019 года. Сейчас зарабатывает свыше 500 000 рублей ежемесячно. Яъне мо таи тавро интихоб мекунем 500 000 рублей. саволи мо дуруст аст. мо мунтазир мешавем то 0 секунд омадан. секунд ки 0 кишид ба мо аллакай зачислид мекунад. хоб мо ин загрузкаро то ахир мемонем, отправить мекунем. аллакай ба мо сум гузашт. ҳозир хоб 5.63 шид. 5.63 шид. 5 рубл 60 шид. хоб ай тест камтар бародаро шан кам мушкилтарай. ҳозир мо дар ин ҷо мешавем ки ответи на вопроси ба саволҳо ҷавоб мегардонем. В комментарии Елены последнее слово статья способом письмо. хулоса дар ин саволҳои аниқро мо аз ин ҷо мемонем. хулоса дар ин ҷо отправить счёт мекунем. способ последнее слово в статье создать. Первое слово на кнопке. Конечно, заработать. Отправить счет. хоб дар ин ҷо чӣ кунам? Мо беҳтараш барои шумо ютуб аст. ютуб осонтар аст. дар ин ҷо дохил мешавем. ман ба шумо тавсия медиҳам ки ютуб қатъи кор кунед. ай просмотр инҷа тамошо мекунӣ, видеоро тамошо мекунӣ, ба шумо сум метиҳад. хоб дар ин боло медарем дохил мешавем. приступит к выполнению. дар ин ҷо дохил мешавем. хоб видеоро тамошо мекунем бо диққат. अच्छा तो भाई गेम हमारी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है. इसको रिक्वेस्ट भेजते हैं, वो एक्सेप्ट कर ली उसने. 15 دقیقه тамошо мекунем. अच्छा जी. баъд аз 15 дақиқа ба мо инҷа ссилкаш меояд. ссилкаро копировать мекунем. перейти в ютуб. ба ютуб дохил мешавем. ссилкаро дар поиск мо ставид мекунем, мемонем, поиск метем. дар ин ҷо дохил мешавем. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों. номи аккаунтамо ба хотир мегирем. यार आपने देखा होगा जो पहले वाली गेम थी ҳалчал гамик. вақте ба ёд ки гирифтем, аз ин ҷо мебароем. дар ин мебароем вибрат. дар ин ҷо номи аккаунтро меёбем. ҳалчал гамик. дар ин ҷо мемонем. проверит санҷиш. аллакай ба мо 22 копеек дод. 22 копеек додак. ҳозир шид 5 рубл 85 копеек. акай зиёдтар шид. хоб ай просмотро иш осонтарай. ай просмотрои видео ман тавсия медиҳам ки ай просмотри видео дурен. дар ин ҷо 10 секунд мо сабр мекунем.
โยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พามาจัดเกม Egypt Book Mystery นะ ก็วันนี้ทุน 8,000 นะครับผม เราจะซื้อฟีเจอร์กันด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาสักนิดหนึ่ง 019 копеек дод. Обратно бармегардем. 019 копеек. хоб 5,85 рубл 5 рубл 87 копеек шуд. бо дар ин ҷо ҳастай ай контакт ай инҷо кор мекунед. дар ин ҷо медароем контакт приступит к выполнению. шурӯъ мекунем ба иҷрошавӣ. подписатсия мекунем. тамом мебароем. хоб бародаро ин ҳама 5 рубл 87 копеек кардем. ҳозир тарзи гузаронданашо бародаро ба шумо нишон медиҳам ки нагӯед ки дурӯғай фиреб мекунай. хелу хел бародаро реални сайта ман худам истифода мебарам. бародаро барои шумо тавсия метавонам. ҳозир мо дар ин ҷо дохил мешавем. хоб барои шумо киви кошелок хуб аст. барои тоҷикистон киви кошелок хуб аст ки дар ин ҷо картаҳои корти миллии душанбе сити дорад. яъне ки картаҳои тоҷики хатӣ мегзаронад. аз сабабе ки ман идентификатсия надорам ман киви хатӣ намегзаронам. пайр хатӣ пайр дар ин ҷо дохил мешавем. хоб ин номи кошелоки ман пеқади сарвис шудай 10 69 37 38 32. ҳозир ман кошелокамда мегзаронам. бо диққат бародаро нигоҳ кунед. виплатит дар ин ҷо ки мекунем аллакай гузашт. виплата 5 рубл 87 копеек на пайр. успешно произведено. благодарим вас за работу. уважаемый Фарҳод, ваше мнение имеет для нас большое значение. оставьте, пожалуйста, отзыв о нашем сайте. спасибо. хоб аллакай 0 шуд. баланси мо 0 шуд. ана ҳозир мо дар ин ҷо дохил мешавем дар пайр. пайрда мо медароем. хоб 18 дар ин ҷо омад ки номи сайт ҳатто мега. детали оператсия 5 рубл 52. 5 рубл 52. дар ин ҷо нишон дод ки 5 рубл 52 копеек гузаштааст. ин або мега виплата с сайта ависо бз диля. фарҳод комилов 93. аллакай бародаро гузашт. ина id 16 59 43 39 37 12 мая 2022 07 23. нав гузарондам. ина бародаро ина 5 рубл 52 копеек. скидка хай гирифтаи 63 буд 52 шид. туғри ҳеҷи гап нест бародаро. зато сайт реални кор мекунад. бефанди фиреб. дар ин ҷо якчанд бор навгузарондагиш 5 рубл 52 копеек. бародаро ҳамагӣ 18 рубл 17 копеек шид. бефанди фиребай бародаро. ягон чиз дар дилтон нарава. сайт реални кор мекунад. барои ҳамин ман барои подписчикам тавсия метавонам. агар сайтро наёфтем бародаро, ман ссилкаша дар комментария мемонам. марҳамат дароен регистратсия кунед. кошелокҳоро пайваст кунед.
ютуб ман ба шумо тавсия метавонам ки дар ин ҷо заработ ютуб осонтара барои шумо кор кардан. Фақат тамошо мекунед 10 секунд 20 секунд 30 секунд ба шумо яъне ки капек медиҳад. бародаро чӣ чизе ки нафаҳмиден дар комментария бинависен, мо ба шумо кӯмак мекунем. саломат бошед.